ассалому алайкум. Дӯстони азиз, ман Расулова Муаззама Сайдуллоевна, омӯзгор, 40 сол дар мактаби миёна кор кардам. ҳозир дар нафақа ҳастам. соҳиби 4 фарзанд, 3 келин, 15 набира. ман мехоҳам имрӯз дар мавзӯи муҳими як сухан гӯям. мавзӯи бисёр муҳим аст барои мо занҳо. дар бораи ҳамин касали саратон гап мезанем. мо бисёр занҳо ба ҳамин касалӣ гирифтор шуда табобат ёфтем ва худи ман 1.5 сол пеш аз ин ба ҳамин касалӣ гирифтор шуда будам ва дар ҳамин дараҷаи аввал буданаш бохабар шудам, ба духтур муроҷиат кардем. боз хушбахтии ман дар он аст, ки апаи ман худашон акушер-гинеколог дарҳол бохабар шуданд ва ба куҷо муроҷиат кардам, дар кор чӣ кор кардам, дар кор ҳамаша гуфтанд. муроҷиат кардем ва духтурҳо ба хулосае омаданд, ки бояд ҷарроҳӣ кунанд. ҳатман ҷарроҳӣ кардан лозим аст ва дар ҳамин шӯъбаи онкология дар корпуси дарҳуми ҳамин қараболо ҷарроҳӣ карданд. ман миннатдории худро ба духтурам Фирӯза Нурбадаловна баён мекунам. он кас бисёр табиби бо таҷриба, табиби меҳрубон, бо суханҳояшон, бо рафторашон ба ман хеле маъқул шуданд, ба ман ёрии зиёд расонданд ва ҷарроҳӣ хуб гузашт. пас аз ҷарроҳиам камтар азоб кашидем, химия қабул кардам, баъд нур қабул кардам. ҳамаи ҳамин паси сар шуд. ман ягон рӯз гирья накардам, рӯҳафтода нашудам. ман фақат фикри хубиро мекардам. ман ҳеҷ вақт фикр намекардам, ки ман мемирам ё ки хел мешавад. ман фақат фикр, чӣ қадаре ки ба фикрам хубиро фикр кунӣ, ҳамин қадар хубӣ ба пеш меояд. барои ҳамин ман маслиҳат медиҳам ба занҳое, ки ба ҳамин касалӣ гирифтор шуданд, ҳеҷ гоҳ рӯйафтода нашавад. аввалаш ин ки дар ҳамин аввал агар ба духтурҳо муроҷиат кунанд, ин касалии табобатшаванда аст. ва ҳатто дар стадияҳои сеюму чорумам ҳамин хел воқеаҳо, ҳамин хел аё ҳаст, ки табобат ёфтанд одамо. ин барои мо ягон ҳукм нест ин касалӣ. барои ҳамин ҳар як зан бояд худашро эҳтиёт кунад, бояд ба духтурон муроҷиат кунад ва мабодо агар ба ҳамин касалӣ гирифтор шуда бошад, ҳеҷ вақт рӯйафтода нашавад. бо як воқеа нақл мекунам. дар ҳамон онкология хоб будем, бо ма дар як ҳуҷра, дар як палата як зани дигар ҳам хоб буданд. апаашон хабаргирӣ омадану ҳамин аз дар даромада ҳамин гирьяи нола: вай хоҳараки ман касал шудасу, вай хоҳараки ман чӣ шудасу. ду каса шитанд, гирья каранд. касало як тараф мондагӣ, вай апаашон фишори хунашон баланд шуду порафта монданд, духтуро давида монданд ва ё хай апаашона як балокара гусел кардем. баъд вай ҳамроҳамо бояд пагоҳ ҷарроҳӣ мекарданд. ваёям фишори хунашон баланд шуд, ҷарроҳия дигар рӯзба гузаронданд. барамон гирьяю нолаю вай ҳеҷ фоида надорад. фақат пешгирӣ кардам дар кор. мо занҳо бояд ҳар намедонам чанд моҳ бояд худамо ғами худамоя хӯрем. ҳар 6 моҳ ақаллан як бор рафта ба гинеколог, акушер-гинекологҳо муроҷиат кунем. як бор худамоя бинем, ки ба ҳамин вай ягон касал набошад. тезтар пешгирӣ кунем. дигар ҳамин ба фикрам рӯйафтода шудан дар кор не. ба фикрам ҳамин шахсоне ки ба ҳамин касал гирифтор шуданд, ҳамон шахсоне ки дар гирду атрофи ҳамонҳо ҳастанд: хештаборон, фарзандон, апаҳо, хоҳаро. чӣ хеле ки ҳамонҳо қабул кунанд, чӣ хеле ки дастгирӣ кунанд, ҳамон қадар одам рӯйафтода намешавад. масалан, ман апаҳоям ҳамашон духтуро ва ё ман сиқ наша.
این یکم استاد این هیچی نه من فقط همین خیلی وای من سخنوی همونا کتی رو هفتاده نمیشتم میگفتم که ها هیچی نه این میگذارد میرد فرزندم وجهش مناس هیچی نه ناز میشید فقط همین خیلی وقتی خیلی قبول کردم وای خواهرم بعد از دکتر آمده نگاه بین کرده فقط وای افهمون آوارمونی را همشون درگیر من بودن فقط دستگیری میکردن خیلی قبول کردم نور قبول کردم بچه خودشون میبردن میآوردم خواطر نشوید همش ناز میشد همون دستگیری همون کتی منم دیلم وای شده میشد یکم بود فکری بدن نمیکردم میفتم که همش ناز میشد خدا شکر من یک سال گذشت بعد از جراحی حضور من ناز خدای شکر در پناهش نگاه دارد همش همین با دستگیری خویش و تباران و نزدیکان و فرزندان با یک چیز دیگری که آدم روح بلند میکند آدم روح افتاده نمیکند خواهران عزیز زنهایی که به همین کسلی گرفتار شدن التماس یکمش این که روح افتاده نشوید دومش این که با دکتران مراجعت کنید نه ترسید از دکتر رفتن با دکتران مراجعت کنید معالجه کنید خود را چقدر که میتوانید همین کسلی را پیشگیری کنید و روح افتاده نشوید و همش ناز میشه. Всем привет, меня зовут Насханым. В 2019 году мне поставили диагноз рак щитовидной железы. Провели операцию, полностью удалили щитовидную железу, и после этого я получала дважды радиотерапию. Я хочу сказать, что рак это вовсе не приговор, и можно вести полноценный образ жизни. Самое главное вовремя обратиться к врачу, к специалисту и следовать всем рекомендациям. Самое главное в период прохождения лечения это не только консультироваться со специалистом, но мне кажется, что еще и поддержка родных и близких. Если я находилась за рубежом во время своего заболевания, я живу сейчас на Кипре, поэтому моей поддержкой оказались мои родные на связи через расстояние и мои друзья. И также я хотела бы порекомендовать общение с психологом, это тоже может вам помочь с тем, чтобы справиться с болезнью и с тем испытанием, которое вам дано. На самом деле, после рака, я думаю, что рак это лучшее, что случилось в моей жизни, как бы странно это ни звучало, потому что именно благодаря раку, этому лечению, этому всему процессу, я до сих пор нахожусь на лечении, я стала слышать себя, слушать себя, делать то, что мне хочется, говорить «да» жизни. Вот, и поэтому я вас тоже приглашаю сказать жизни «да». Наверное, некоторые из вас прослезились, смотря наши ролики. Я тоже. Я тоже плакала. Я плакала, когда ушла моя мама от рака. Я плакала, когда мои близкие, родственники, знакомые уходили из жизни из-за этого диагноза в полном рассвете сил. Но я также знаю, что все дело в ранней диагностике и во внимательном отношении к своему здоровью. Я также знаю, что это не только наше дело. Относясь халатно к своему здоровью и не обращаясь вовремя к врачам, мы заставляем страдать своих близких, своих детей, но мы не имеем на это права. Я прохожу диагностику каждый год и настоятельно рекомендую делать это каждой женщине. Я очень надеюсь, что наш проект «Жизнь без рака» очень помог нашим сестрам, нашим подругам. Я с огромной благодарностью хочу отметить, я хочу поблагодарить всех женщин, которые принимали участие в нашем проекте, целью которого было информирование женщин о предотвращении рака, о профилактике рака. Я хочу поблагодарить этих мужественных женщин за то, что они поделились своими историями. Я хочу поблагодарить наших докторов, которые давали профессиональную консультацию, чем, я тоже думаю, помогли очень многим. Я хочу поблагодарить своих коллег с фонда Музафар, с компанией Хаматарафа, и хочу уверить вас, что мы и впредь, наш фонд будет и впредь заниматься информированием вопросов профилактики и предотвращения заболевания под названием онкология.